рӯзи босафоятон ба хайру шодӣ бошад азизон. ин лаҳза нашри навбатии барномаи таҳлилии сиёсии пешрафро дар мавзеи қисмати ғарбии кони ангишти фон яғноб таҳия дорем ки кони мазкур дар 109 километраи шаҳри Душанбе дар болотар аз шаҳраки Зарафшон яки ноҳияи айнӣ қарор дорад ва мо бошем дар баландии 2000 метр аз сатҳи баҳр айни ҳол қарор дорем ки мушоҳида карда истодем корҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди талку ресурсро ки ба қабаткушоӣ ва кандану истихроҷи ангишти тозаи сифати аъло барои таъмини маркази барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе корҳо рафта истодааст. истиқлолият барои миллати мо дастоварди беназир ва неъмати бебаҳост, зеро барои ноил гардидан ба ҳадафҳои олии мардуми кишварамон шароити мусоиди таърихӣ фароҳам овард. яъне дар замони соҳибистиқлолӣ тоҷикистон ба пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат аз ҷумла ба яке аз самтҳои афзалиятнок рушди соҳаи саноат ва кӯҳкорӣ ноил гардид. мутобиқи моддаи 13 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо мақсади таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта, таъмини иҷрои ҳадафҳои стратегӣ, ноил гардидан ба рушди устувори соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 феврали соли 2020 хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои нохуш ва садамаҳо дар истеҳсолот тадбирҳои зарури андешида, назорати истифодаи самараноки конҳоро мутобиқи муқаррароти қонунгузорӣ ва меъёрҳои техникӣ ба роҳ монда аз натиҷаи фаъолият мунтазам ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маълумот пешниҳод менамояд. мақсад ва вазифаҳои хадамоти назори давлатӣ бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар он аст ки пайваста назорат намудан аз тарзи низоми истихроҷ ва дуруст коркарди технологияи кон ва риоя намудани талаботҳои қоидаҳои ягонаи бехатарӣ ва сифатнок кандан истихроҷ намудан корҳои қабаткушоӣ, пармагирии таркишӣ ва истихроҷи ангишт дар конҳо ва корхонаҳои зеризаминӣ мебошад. ангишт маъдани сахти сӯзандае аст ки аз наботот ба вуҷуд омадааст. коршиносони соҳа онро ба ду навъ ҷудо карданд: табиӣ ва сунъӣ. ангишти табиӣ сӯзишвори сахт буда дар равандҳои биохимиявӣ, физикавию химиявӣ ҳосил шудааст. ангишти табиӣ хуб месӯзад. сифати сӯхтанаш ба миқдори моддаҳои органикии он вобаста аст. агар ҷинс моддаи органикӣ кам дошта хокистараш аз 50% зиёд бошад, ҷинси ангиштдор меноманд. ангишти табииро аз ҷиҳати дараҷаи метафоризми моддаи ангишт ҳосилкунанда аввал наботот ба торф ва сипас он ба ангишт табдил меёбад, ба ангишти бур, ангиштсанг ва антрацит ҷудо мекунанд. ангишти бур ё қаҳваӣ раддаи поёнии ангишти табиӣ буда аз торф ба вуҷуд меояд ва се навъ хока, сахт, лигнит яъне чалаангишт мешавад. таркибаш аз кислотаи гумин, моддаҳои органикӣ, битумҳо, зифт ва ғайра иборат мебошад. ангишти бур чун ашёи хоми саноати химия ва сӯзишворӣ истифода мешавад. калонтарин конҳои ангишти бур дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Россия, Чехия ва Олмон воқеанд. дар Тоҷикистон якчанд конҳои ангишти бур мавҷуданд ки калонтаринашон кони шуроб маҳсуб меёбад. ангиштсанг. ангиштсанг низ ангишти табиӣ буда дараҷаи ангишт шуданаш ба марҳилаи миёнаи метафорфиз рост меояд. рангаш сиёҳ ё хокистаранги сиёҳтоб. таркибаш бошад аз моддаҳои органикӣ, карбон, гидроген, оксиген, каме нитроген ва минерали сулфур дорад. ангиштсанг одатан ба тамғаҳои ангиштсанги баландоташ, газӣ, гази равғаннок, равғанин, коксшаванда, пурра пухташаванда, коҳида, антрацити ва ғайра истеҳсол ва чун сӯзишворӣ дар саноати химия, металлургия ва ғайра истифода мешавад. дар Тоҷикистон калонтарин кони ангиштсанг фон яғноб буда захирааш зиёда аз 900 миллион тоннаро ташкил медиҳад.
ангишти сунъӣ дар баробари худ ду гурӯҳи мансубӣ дорад. Якум, ангишти чӯб мансуби ангишти сунъист. бо роҳи дар қурра ва реторта бе ҳаво тафсонидани чӯб ҳосил мекунанд. ба туфайли хосиятҳои баланди адсорбсионӣ доштанаш, дар баъзе равандҳои металлургӣ истеҳсоли силитсии кристаллӣ, карбосулфид дар рӯзгор ва хоҷагии халқ истифода мешавад. нави дуюм ин ангишти ҷозиб, яъне фаъолро ки ба ангишти сунъӣ мансуб аст, аз ангишти табиӣ ё ангишти чӯб бо роҳи нест кардани моддаҳои зифт ҳосил мекунанд. хосияти адсорбсионии ангишти ҷозиб хеле баланд аст. онро дар техникаи баландвакуум, саноат, тиб ва ғайра истифода мебаранд. дар қитъае ки шумо ҳозир ҳузур доред, кори қабаткушоӣ, кори истидроҷӣ барои монда шудааст ва инчунин кори қабаткушоӣ бошад бо тариқи корҳои пармакунӣ, таркишӣ барои монда шудааст. дар назди корхона аз тарафи вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон нақши рушди корҳои кӯҳӣ тасдиқ шудааст ва инчунин мо мувофиқи нақша корҳоро бурда истодем ва нақшаи ҷамбасти 9 моҳаро корхона тасмим гирифтааст ки то ҷашни 29-солигии давлатӣ нақшаро иҷро намояд. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳоло 13 конҳои ангиш мавҷуд аст ки ба онҳо дохил мешаванд конҳои шуроб, фони яғноб, моғиён, ғузн, киштут заврон, зиддӣ, назарайлоқ, тошқутан, ҳакимӣ, сайёд, миёнаду, шуробот ва равно. кони ангишти фони яғноб дар ҳудуди ноҳияи айнии вилояти Суғд дар масофаи 130 км аз тарафи шимолу ғарбии шаҳри Душанбе ҷойгир шудааст. кони ангиш дар масофаи 24 км қадқади дарёҳои яғноб ва фондарё тӯл кашида ва нишебии қаторкӯҳҳои Зарафшон ва Ҳисорро дар баландии 1600 то 3600 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. дар ғафсии қабатҳои ангишдори давраи Юра зиёда аз 50 қабат ва зерқабатҳои ангиш ошкор карда шуданд ки аз инҳо 16 тоаш дорои иқтидори корӣ мебошанд. талабот ба ангишт яъне тақозо мекунад ки мо ба коркарди зеризамини ангишт гузарем. барои мисол як кони ангиши хонанда бигирем, агар ин кон асосан барои корҳои зеризаминӣ пешбинӣ шудагӣ аст. шароити хобиши қабатҳои ангишт аминро ба мо маҷбур месозад. як қисми муайяни қабатҳои ангишт ҳаст ки метавонем ба рӯи замин истифода кунем ки ан замон корҳо ҳам рафта истодааст. фикр мекунам ки семинар машвараи сайёра ки имрӯз мо аз тарафи хадамот дар ҳамин шаҳраки Сарвода баргузор гардид барои корхонаи ангишт аз манфиат холӣ нахоҳад буд, чунки вазъияти имрӯзае ки дар ҷумҳурӣ қарор дорад нисбати ангишт имрӯз ин шаби рӯз ба мо ниҳоят зарур аст барои таъмини маркази гармидиҳии шаҳри Душанбе. мақсади асосӣ аз баргузории ин семинар ин фаҳмонда додан ба корхонаҳо зарур аст ки яъне қоидаи бехатарии саноатӣ риоя намоянд, оқилона ва самаранок ангишро истифода баранд. асоси фаъолияти тамоми корҳо ин лоиҳаи коркард аст. бале дар лоиҳа интихоби техника таҷрибаҳо бояд нишон дода шавад. ҳастанд лоиҳае ки даврони шӯравӣ таҳия карда шудааст. имрӯз мо аллакай шароити чизамо дигар шудагӣ ҳастааст. замона пешрафтагӣ ҳастад. он техника ки дар он лоиҳа нишон дода шуд имрӯз бо аллакай ба кор намеояд. дастгоҳе ки мо дар навор мебинем дастгоҳи фармагарии бегиядуи истеҳсоли Федератсияи Россия мебошад ки соли ҷорӣ корхонаи фаръи шахтаи Фоняноб аз Федератсияи Россия харидор намуда барои ҳар чӣ зудтар ва босифатар ба анҷом расондани корҳои фармагарӣ, яъне гузаштани ҳарфиётҳои кӯҳии ёрирасон, ҳарфиётҳои кӯҳӣ, яъне барои таъмину гардиши ҳавои тоза дар дохили шахта харидор намудааст.
дастгоҳи мазкур дар як шабонарӯз имконияти гузаштани зиёда аз 30 метр ҳарфиётҳои кӯҳиро ба мо таъмин менамояд ва инчунин имконияте дорад ки дар навбати аввали гузаштан бо то ҳарфиёти диаметри 500 мегузарад ва дар вақти аз он гашта омадан имконияти кушод намудани ҳамин ҳарфиёт ба то диаметри 1200 миллиметр як 1 метру 20 сантиметр фароҳам меояд ки барои гузаштани ҳавои тоза барои таркили барои баромадани ҳавои гӯем чанг ва таъмини ҳавои тоза дар нақ ёрӣ мерасонад. кони ангишти фон яғноб хеле ҷолиби диққат мебошад. ангишти кон баландсифати коксшавандаи нави г яъне газдор ва газдори равғанин буда захираи дурнамо зиёда аз 0,9 миллиард тонна ва тарози қариб 400 миллион тоннаро ташкил медиҳад. кони ангишти коксшавандаи фон яғноб пешсафи саноати ангишти ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. кони ангишт аз соли 1983 инҷониб аз тарафи корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб истихроҷу истеҳсол шуда дар баробари корхонаи мазкур инчунин дигар корхонаҳо низ пайи истихроҷу истеҳсол дар кони ангишти фон яғноб фаъолият доранд. дар кони ангишти фон яғноб аз 18 қабати кори ангишт 5 то қабати дорои хусусияти баланди коксшавӣ мебошад ки гудозишро ба воситаи омехтаи гуногун талаб менамояд. захираи ангишти дигар қабатҳо ашёи хуби энергетикӣ маҳсуб меёбанд. иқтидори қабатҳо аз 1,0 то 14,5 метр мерасад. хуб бинандагони гиромӣ, баъд аз оне ки дар идомаи барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт доир ба конҳои ангишти ҷумҳурӣ маълумот гирифтед, ин лаҳза қарор дорем дар баландии 3080 метр аз сатҳи бар қитъаи зеризаминии корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб ва ҳамроҳи мо ҳастанд мутахассиси хеле варзидае ки чандин сол таҷрибаи олии корӣ доранд ва аз забони ишон якчанд маълумотҳои бисёр ҳам муфассалу мукаммал шунидем ки айни ҳол ба саҳми шумо низ мерасонанд. Сангуф Маҳмадшоҳ, сардори қитъаи анами қитъаи зеризаминӣ. қитъаи зеризаминӣ дар миёни дигар конҳои истихроҷи ангишти ҷумҳурӣ назир надорад ва мо хостем ки ҳамроҳи акои Маҳмадшоҳ бо кормандони янамин дохили қитъа дидорбинӣ карда аз забони ишон фаҳмем ки шароити будубош шароити кор чӣ гуна аст. Салому алайкум, хаста набошед. барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт. хуб, якчанд лаҳза вақтон мегирам. воқеан ин меҳнати шуморо танҳо он нафарое қадр мекунад ки анами ҷумҳурӣ биёяду аз наздик мебинад ки шумо чӣ гуна заҳмат мекашед. имрӯз дар ҷумҳурӣ 90% истихроҷи ангиш масалан ба роҳи рӯи заминӣ ба роҳ монда шудааст ва чӣ хеле ки манаш дида истодаем шахта қитъаҳои зеризаминӣ рушд шуда истодааст, чӣ хеле дар инҷо манаш мо канда истодем дар дигар ҷойҳо. ин имкон медиҳад ки кандани масалан ба роҳ мондани истихроҷи ангиш дар шароити зеризаминӣ рушд ёбад. маълумот медодед доир. сараввал ҳамаи дар арафаи гӯем ҷашни ангишканон ва арафаи як истиқлолияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. табрикоти худро ба ҳамаи ангишканони ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки рӯзи якшанбеи ахирони моҳи август ҳар сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни ангишканон ҷашн гирифта мешавад. табрикоти худро ба ҳамаи кормандони соҳа ва дастандоркорони ҳамин соҳа мерасонам ки худованд бошад ки як шиоре ки шахтиёрон ё ки кӯҳканон доранд, бигзор шумораи баромадагон аз қитъаи зеризаминӣ ба шумораи даромадагон баробар шавад. яъне ки ҳар яке ки ба умеди нек барои пешрафти рӯзгори худ, барои пешбурдии ҷомеаи Тоҷикистон, барои пешбурди соҳаи саноати Тоҷикистон даст дар кор мешавад, худо кунад ки аз қитъаи зеризаминӣ соқу саломат ба назди фарзандонаш шавад. барои мо боиси фахр аст ки мо бо пирони кор аксарияти кормандони мо собиқаи корӣ на камтар аз 10 сол, на камтар аз 25 сол. ба маълумоти шумо акаи Шарифбек, ин кас Раҷабов Шарифҷон, ин кас гӯем челонгари барқии қитъаи зеризаминӣ, собиқаи корӣ зиёда аз 25 сол дар шахтаи шуроби шаҳри Исфара доранд. инчунин устои кӯҳӣ Акрамқул Аҳрорқулов, Субҳонқул
исмоилов собиқаи зиёда аз 25 сол инам дар шахтаи шуроб дорад. инчунин Сафарбек Сангов оператори камбаи нахбхании ҳозиразамон муосир ки барои техникае ки дар навор мебинем ин таҷҳизотро мо аз ҷумҳурии халқии чин барои сари маҳл зуд ва босифат гузаштани ҳарфиётҳо харидорӣ намудаем кор мекунанд. خب ما نیز عین حال گروه ایجادی برنامه تحلیل سیاسی پیشرفت پیش از همه خاطر رسون می‌بینیم که با تبریک شما اومدن برای مثال برای آن اومدن که اون زحمت‌های شما رو بیننده به خبر است از زحمت‌های شبانه روزی شما در این زیر مثال داخل کوه در این شخت و در این 300 متر داخل کوهسار به خبرن پیش از همه شما رو صمیمانه از نام گروه ایجادی از نام تمام مؤسسه تلویزیون جهان نما برای اون که هفته اخیر ماه اوگوست هفته انگشکان‌ها جشن گرفته می شود صمیمانه تبریک میگیم. اینچنین در پیش که خیلی که یادداشت شدن جشن استقلالیت دولتی قرار دارد. شما همچون شما و در سیمای شما تمام اون نفرانی که بهر رشد صنعت کشور بهر رشد تمام ساحه‌های کشور کوشش میکنن همچون معمار استقلال کشور محسوب می‌یابند. تشکر زیاد که امروز هدف چهارم ملی صنعت کنونی با صورت است. همین زحمت‌های شبانه روزی شما و زحمت‌های تمام صنعتچیان و ساختمانان و دیگر کشاورزان دیگر ساحه است که صنعت و دیگر ساحه‌های مملکت رشد میکنند. و می‌خواستیم از زبان همین اکوی شریف جون که تجربه خوبی کاری داشتن شما میتونید که در برنامه تحلیل سیاسی پیشرفت کنید که چی نورسایی است در سطح کار شما چی کمبودی است و چی موفقیت ها است و چی گفتنی است. من هم 2 سال باز به همینجا با همراهی سردارم سنگوف کار میکنم رحمت می هر 6 ماه از لباس 30 شختیار سرکره تا فنر دیگه تجهیزات ها ما رو تامین میکنم. من همچه چلانگر برقی به همینجا اومدم که تمام تجهیزات که از دهنوی ما نرفته سردار با ما مهیا میکنن این چیزا رو. کارخانه ما برای کارخانه نقل سازر از روی تکنیکی تمام تجهیزات های نو از طرف اوکراین خیتای روسیه من آورده شده است کار کرده است. من خودتون نمیتونم گواه شدیتون طرز کار کنی مثال وایران سلامت باشید. نازکی‌های همین کار مثلا در این شخص در شرایط کوهی تاجیکستان چگونه است؟ من اسماعیل صبحان همچون راهکشای زیرزمینی پیشتر در شخت شوراب کار میکردم. با تکلیف راهبرم سنگوف با اینجا اومدیم یک گروه یک برگاد شده اومدیم. در اینجا خودتون دیدی استودید که همه چیز تکنولوژی نو ما از راهبریت همین کارخانه به نهایت منت داریم که با ما خورد و خوراک به ملال 3 وقت خورد و خوراک گرم لباس گرم. شما در سمینار مشورتی که از جانب خدمات دولتی نظارت در ساحه صنعت و کوهکاری مملکت اینچنین دیگر شرکت ها و نمایندگان مسئول مثال حکومت جمهوری اشتراک داشتن بعضی کمبودی و بعضی مثال پیشنهادها بود. شما چگونه چی برداشت کردید از اون کمبودیایی که در اونجا یادداشت شد مثلا جهت کارکردی زیر زمینی و جهت پیشروی ساحه مثال انگشتکنی چی گفتنی است؟ کدام پیشنهادهای اونها مثال جالب دقت است برای در آینده عملی ساختن؟ من سراول با همه تشکیل کنندگان همین سمینار مشورتی که خدمات نظارت دولتی به خطری کارها در ساحه صنعت و ساحه کوهکاری جمهوری تاجیکستان تشکیل کردن سمینار مشورت رو من می‌نداری میکنم که یک عامل شد برای کشود و روشن ابراز داشتن کمبودی‌های ساحه پیشرفت ساحه و توصیه‌ها برای در آینده رشد کردن ساحه استخراج انگشت. البته کمبودی و ایرادهایی که در خود سمینار آورده شد من که شاهد بودم اشتراک داشتم همش قابل قبول است. امروز ما استقلالیت داریم. امروز ما خودمون صاحب دولت خودمون هستیم. اگر خودی ما همه کمبودی ها رو چون که جناب والی میگوید اگر خودی ما برطرف نکنیم هیچ کس برای ما برطرف نمیکند. در سمینار اویدی رشد کردن ساحه انگشت یعنی تهیه لایحه‌های نو سر وقت تامین نمودن و اجازه‌نامه دادن به کارخانه‌های ساحه استخراج انگشت برای هر چیز زیادتر استخراج کردن انگشت آموزش فرا گرفتن جوانان برای تیار شدن و گذاشتن طرز صنعت استخراج انگشت را تامین نمودن مشورت ها رفت. شناسایی کردن جوانان با تکنولوژی‌های معاصر تکنولوژی نو عامل‌ها برای گویم تامین
рушди саноати кунунии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳадафи ҳукумат аст суханҳои бисёр ҷолиб гуфта шуд, пешниҳодҳои бисёр хуб буд. Агар ҳамин намуди машваратҳо чӣ қадар дар корхонаҳои истеҳсолӣ зиёд шавад, ҳамин қадар камбудиҳо зуд ба назар гирифта мешавад, камбудиҳо ошкор карда мешавад ва бартараф кардани он сари вақт ҳаракат карда мешавад. Аз ҷиҳати дигар таҷрибаи якдигар корхонаҳои соҳаи ангишт мефаҳманд, мегиранд аз худ, табодули таҷриба мешавад. Ман бисёр хурсанд будам ки дар ҳамин хел машварат, дар ҳамин хел семинар иштирок кардам. ягон кор мисол бенорасоӣ намешавад. Барои рушду бештар мисол албатта ҳаст, ба чизе ҳаст қаноат мекунем, ин чиз мисол талаботи замон аст, барои беҳтар аз ин хубтар шудан кӯшиш мекунем. Чӣ пешниҳодҳо аст, масалан чӣ гуна бояд мисол чӣ таъминотҳо бошад, ман шояд шумо гӯед ки чӣ таъминотҳо бошад ки ҳамин соҳаи мисол кӯҳканӣ чиқале ки нақша монданд ки аз 2020 то 2025 рушди соҳаи истихроҷи ангишт дар тариқи зеризаминӣ барои рушд додани ҳамин бештар мисол дар давоми ҳамин 5 сол чӣ лозим аст, чӣ гуна шароит бояд муайян шавад, чӣ гуна техникаҳо бояд фароҳам шавад? Он чизе ки сохти геологӣ худи ҳамин минтақа пешкаши мардум кардааст, чӣ ки табиат офаридааст, ба таври дигар гӯем тарзи коркардаш фақат ҳамин тавр мешавад. Аз ин зиёд таъминот, аз ин зиёд таҷҳизот, аз ин зиёд тарзи кор ман фикр мекунам дар Тоҷикистон назир надорад. зеро ки гузаштани нақбҳои асосӣ ба воситаи комбайн, интиқоли ангишт ба берун ба воситаи конвейерҳои замонавӣ, конвейерҳои белчадори истеҳсоли Федератсияи Россия, гузаштани ҳарфиётҳои ёридиҳанда ба воситаи дастгоҳи пармагарии бегияду истеҳсоли Федератсияи Россия, бинем ки қариб 90% гӯем истихроҷи мо, таҷҳизотҳои мо муосиранд. танҳо барои зиёд кардани истихроҷи ангишт дар ҳудудҳое ки қабати ангишт ҳамвор хобидааст, танҳо истифодаи комплексҳои ангишт истихроҷкунӣ зарур аст ки дар ин минтақа афтиши ангишт аз 47 градус то 62 градус, танҳо дар қисми ҷанубу шарқии ҳамин минтақа афтиши ангишт то 18 градус омада мерасад ки танҳо истифодаи комплекс дар ҳамон ҷой зарур аст. Мегуфтед ки чанд муддат шуд ки масалан 300 метр шумо нақби коркарди зеризаминии ангиштро дар ҳамин муҳит ба роҳ мондед? аз кай оғоз карда шудами? муддати 2 сол шуд ки қидаи зерзаминӣ ба кор оғоз кардааст. мо 4 уфуқро ба кор барои истихроҷ омода кардем. уфуқи 3020, уфуқи 3045, уфуқи 3080, уфуқи 3120. ҳамин 4 уфуқ дар маҷмӯъ агар масофаи ҳамаи ҳарфиётҳоро гирем зиёда 1200 метрро ташкил медиҳад ки талаботи истихроҷи ангишт ба тери сарди зеризаминӣ ҳамон талаб мекунад ки бояд аввал ҳамаи ҳарфиётҳо омода карда шаванд, ангишт барои истихроҷ дар блокҳо тайёр карда шавад, баъди вай ба истихроҷ иҷозат дода мешавад. айни ҳол мо танҳо дар як уфуқ, дар уфуқи 3080 300 метр рафтем. уфуқи 3020 ҳам ҳамин хел то 300 метр тайёр карда шудааст. вақте ки ҳамаи блокҳо барои истихроҷ тайёр шуданд, баъд мо ба истихроҷи ангишт сар мекунем. он чӣ ки мо дар конвейерҳо дидем, дар лентҳои ангиштбарорӣ дидем, ин танҳо аз корҳои омодасозии қида барои истихроҷ баромада. яъне ҳоли корҳои мисол коркарду бандобасту равон кардан бо дигар чизое ки дар берун буд қисми дигар. ин марҳилаи дуюм, марҳилаи истихроҷ аст. айни ҳол мо дар марҳилаи омодасозии қидаи зерзаминӣ қарор дорем. мутахассиси сатҳи олӣ барои ҳама ҷо лозим аст. кӯшиш кунед ки мутахассиси сатҳи олӣ бошед, яъне куркурона муассисаҳои олиро хатм накунеду мутахассиси сатҳи олӣ бошед, яъне шахси ҳунарманд, соҳиби касб дар куҷое бошад, нонаша меёбад, мехӯрад. ба сахтиам, ба осониам нонаша меёбад, мехӯрад. хуб, ташаккури зиёд бори дигар идатон муборак бошад. ба ин заҳматҳои бисёрам сангинатон ба пеши шумо сари таъзим фуруд меорем. ташаккури зиёд барои шумо барори кор, саломатӣ, сарбаландӣ. муваффақ бошед. ҳадафи ҷомҳурии миллиро комил менамоем. тоҷикистони азиз. инчунин зимни таҳияи барнома ба гурӯҳи эҷодӣ аён гардид ки
корхонаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ дар мавзеи кони ангишти фон яғноб ба истихроҷу истеҳсоли ангишт машғул буда, дар баробари шароити хуби маишиву корӣ фароҳам овардан ба кормандон, инчунин эҳсонкориву корҳои ободониро дар ноҳияи айнӣ вусъати тоза бахшидаанд. корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб аз қабили ҳамин корхонаҳо маҳсуб меёбад, ки дар қитъаҳои зеризаминии ангишти кон дар баландии зиёда аз 3080 метр аз сатҳи баҳр шароити мусоид барои кору истироҳати кормандон фароҳам овардааст. инчунин корхона барои бошуғл таъмин намудани сокинон дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳраки зарафшони яки ноҳияи айнӣ, ҳамоми замонавӣ, корхонаи дузандагӣ, толори варзишӣ ва майдончаи фароғатиро бо фаввораҳои ороишӣ бунёд намуда дар рӯзи иди ангишканҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. мо истиқоматкунандагони шаҳраки зарафшони ноҳияи айнӣ аз соҳибистиқлолияти давлатамон шукргузор мебошем. имрӯз корхонаи мо, роҳбарияти корхона тасмим гирифтааст, ки барои занҳои бекори хонанишин дар шаҳрак бунёди корхонаи дузандагӣ бо ҳама таҷҳизотҳои замонавӣ бунёд карданд. дар ин корхона зиёда аз 30 нафар занҳо метавонанд соҳиби кори доимӣ шаванд. айни замон дар 6 корхонаи ангишт, 4 корхонаи давлатӣ, корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб, корхонаи фаръии зиддӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт, ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб ва 4 корхонаи ғайридавлатӣ, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди талко ресурс, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди қудрат 2010, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ганҷ бо тарзи кушод ва зеризаминӣ ба истихроҷи ангишт машғул мебошанд. бино ба иттилои расмӣ то санаи 26 августи соли ҷорӣ истихроҷи ангишт дар ҷумҳурӣ 1 млн 165 000 тоннаро дар бар мегирад, ки нишондоди мазкур нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 3,8 000 тонна зиёд мебошад. истихроҷи ангишт бо тарзи кушод 1 млн 100 000 тонна ё ин ки 94,4% ва бо тарзи зеризаминӣ 64,8 000 тонна ё ин ки 5,6% ташкил медиҳад. нишондоди мазкур ҳиссаи истихроҷро дар корхонаҳои давлатӣ ба 59% ва дар корхонаҳои ғайридавлатӣ ба 41% баробар намуд. дар ҷумҳурӣ то соли 2015-18 корхона фаъолият мекард. имрӯзҳо аз 18 корхонае ки то соли 2015-16 фаъолият мекард, 8 корхона фаъолият дорад. 8 корхонаи дигар дар консерватсия қарор доранд ва 2 корхона фаъолияташонро боз доштанд. айни замон дар ҷумҳурӣ дар 6 кон 4 корхонаи давлатӣ ва 4 корхонаи ғайридавлатӣ ба истихроҷи тарзи кушод ва зеризаминӣ фаъолият доранд. дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон барои зимистони солҳои 2019-2020 дар корхонаи воҳиди давлати ангишти тоҷик стоди фаврӣ байни идоравӣ таъсис дода шудааст, ки ҳаррӯза оиди истихроҷ, фурӯш ва захиранамои ангишт дар ҷумҳурӣ ҷамъбаст карда мешавад ва ҳар рӯз чӣ қадар ба маркази барқи гармидӯи шаҳри Душанбе интиқоли ангишт бароҳ мондааст, мувофиқи ҷадвал таҳия ва тавсия карда мешавад, интиқол дода мешавад. дар муқоиса ба соли гузашта дар 8 моҳи соли 2020 аллакай мо нақши истихроҷи ангиштро ба 105% ба ҷамъбаст намудем ва мақсад дорем, ки то охири сол чӣ қадар нақшае ки ба мо вобастагӣ аст бар ҷои иҷро менамоем. дар 8 моҳи соли 2020 ҷиҳати пешбурди корҳои истеҳсолӣ 724 адад техника ва таҷҳизотҳо ба кори соҳа сафарбар карда шуданд, ки аз ин 401 адад техникаҳои карьерӣ ва 323 адад техника ва таҷҳизотҳои шахтавӣ ташкил медиҳанд. шумораи кормандони соҳа дар умум дар ин давра ба 1662 нафар баробар гардид. дар доираи истихроҷ ва истеҳсоли ангишт бино ба иттилои рақамии давоми 7 моҳи соли ҷорӣ корхонаҳои соҳа ҷиҳати истихроҷи тарзи кушоди ангишт дар ҳаҷми 4,1 млн метри мукааб корҳои қабаткушоиро ба иҷро расониданд ва мутаносибии корҳои қабаткушоӣ нисбат ба истихроҷи ангишт ба ҳисоби миёна ба 4,6 метри мукааб тонна баробар гардид. дар баъзе қитъаҳои кории корхона
аз ҷумла дар қитъаи рақами 1, 3 ва 6 корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб таносуби корҳои қабаткушонӣ ба 10-11 метри мукааб тонна, дар қитъаи рақами 1 ва 2 ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик ба 8-9 метри мукааб тонна баробар гардидааст ки коркарди минбаъдаи ин қитъаҳо аз чанд ҷиҳат фоидаовар нестанд. бо афзудани таносуби корҳои қабаткушоӣ солҳои минбаъд истихроҷи ангишт бо тарзи кушод кам мегардад. бинобар ин зарурияти дида баромадани технологияи коркарди зеризаминӣ пеш омадааст. айни ҳол бошад барои коркарди зеризаминӣ дар қитъаи карьерни кони ангишти фон яғноб аз тарафи корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб, дар мавзеи ғезани кони ангишти моғиён аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди диён ангишти тоҷикистон, дар қитъаи равоти кони ангишти фон яғноб аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик ва дар қисмати ғарбии кони ангишти зиддӣ аз тарафи корхонаи фаръии зиддӣ заминаҳо гузошта истодаанд. дар қабати 16 қабати 14 аз рӯи нақшаҳои корҳои кӯҳӣ амал карда фаъолият карда содем. қабаткушоӣ вақт ба вақт рафта истодааст, ангишт таъминот шуда истодааст ва дар ин сол боз мо планҳои пешбинӣ шударо дар қабатҳои зеризаминӣ, яъне шахтҳои зеризаминӣ гузоштем ки дар шахтҳои зеризаминӣ мо амал карда истодем ва то ин ҷониб аз он ҷо чанд фоиз ангишт ба тест, яъне таъминот ба ворид кардем. яке аз мақсад ва вазифаҳои барномаи рушди соҳаи саноати ангишт барои солҳои 2020-2025 ки лоиҳаи он ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардидааст, ин васеъ ва оқилона истифода намудани захираҳои саноатии ангишт аз ҷумла гузаштан ба коркарди зеризаминии конҳо мебошад. барномаи мазкур дурнамои афзоиши истихроҷи зеризаминии ангиштро то ба 1,2 миллион тонна ё ин ки то ба 52% пешбинӣ менамояд. истифодабарандагони асосии ангишт дар бозори дохилии ҷумҳурӣ ин маркази барқу гармидиҳии душанбе 2, корхонаҳои истеҳсолии семент, масъолаи сохтмонӣ, металлургӣ, хоҷагиҳои манзилию коммуналӣ, беморхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, қисмҳои ҳарбӣ ва аҳолӣ маҳсуб меёбад. вобаста ба ин бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 31 марти соли 2020 таҳти рақами 199 дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2020-2021 дар корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик барои таъмини саривақтии талаботи маркази барқу гармидиҳии шаҳри душанбе ситоди фаврии байниидоравӣ таъсис дода аз рафти таъминот ва интиқоли ҳаррӯзаи ангишт ба маркази барқу гармидиҳӣ муассисаҳои буҷавӣ ва аҳолӣ назорати қатъӣ бурда шуда истодааст. мутобиқи ҷадвали тасдиқгардидаи таъминоти ангишт барои эҳтиёҷоти маркази барқу гармидиҳии шаҳри душанбе дар соли 2020 интиқол додани 1 миллион 300 000 тонна пешбинӣ карда шудааст ки бино ба иттилои мақомотҳои дахлдор то санаи 24 август аллакай 675 000 аз 3,000 тонна ангишт интиқол гардидааст. хуб бинандагони азиз, анамин маҳсули ангиште ки дар дасти ман қарор дорад, ин маҳсули коркарди ангиштканони анамин қитъаи зеризаминии корхонаи фаръии шахтаи фон яғноб аст ки дар дасти ман қарор дорад. албатта бо сифати баланд истихроҷ шудааст барои он ки аз чуқурии 300 метр истихроҷ мешавад. ҳадаф ва мақсади барномаи рушди соҳаи саноати ангишт дар ҷумҳурӣ ки лоиҳаи он ка ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст барои солҳои 2020-2025, ҳадаф дар он аст ки самти истихроҷи ангиштро дар шакли рӯизаминӣ коҳиш дода бештар ба шакли истихроҷи ангишти зеризаминӣ гузаранд. яъне хусусият дар он аст ки шакли истеҳсоли ангишти зеризаминӣ бартарии аслияш дар он аст ки ба табиат, яъне ба муҳити атроф зарари камтар дорад, яъне ки табиатро дар муқоиса ба вай камтар
افلاس مینماید، یعنی چه خیلی که استخراج روی زمینی افلاس مینماید، زیر زمینی کمتر. و خصوصیت خوب استحصال زیر زمینی هم در آن است که صفت خوب انگیش رو یعنی کارکار کرده و استفاده پیشکش مینماید. برای رشد دادن ساحه صنعت انگیش در جمهوری در دایره هدف چهارم ملی یعنی صنعت کنونی با سرعت، چاره‌ها و هدف‌های ضروری نگرانیده شده است که البته با برطرف کردن بعضی مانع‌هایی که هست در آینده نزدیک امید است که ساحه صنعت استخراج انگیش در جمهوری رشد میکند. تا صحبت و دیدار دیگر در برنامه تحلیلی و سیاسی پیشرفت، سلامت و سربلند باشید.